шуро аз моҳи январи соли 2022 нархи моҳонии муассисаҳои томактабӣ дар шаҳру навоҳии вилоятии Суғд гарон шуд. Нархнома гуногун буда аз 1 то 2 нишондиҳанда барои ҳисобҳо муайян карда шудааст. Яъне аз ин пас волидон ба муассисаҳои томактабӣ ба ҷои 120-128 сомонӣ ва дар ноҳияҳои дурдаст бошад ба ҷои 60 сомонӣ 64 сомонӣ пардохт мекунанд. Аз раёсати маорифи вилоятии Суғд иттилоъ доданд ки гарон шудани нархи моҳонии кӯдакистонҳо мутобиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатӣ аз 1 январи соли ҷорӣ тасдиқ карда шудааст. Бино ба иттилоъи масъулин, ин ҳолат танҳо ба вилояти Суғд тааллуқ надошта, балки барои ҳамаи муассисаҳои томактабии ҷумҳурӣ муқаррар карда шудааст. موافق دستورالعمل оид ба ҷамъоварӣ ва истифодабарии маблағ барои нигоҳубинии кӯдакон ва дигар манбаъҳои даромад дар муассисаҳои таълимии давлатии томактабӣ дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Истарафшан, Канибодон, Бӯстон, Бобоҷон Гафуров, Ҷаббор Расулов ва Спитамин ду нишондиҳанда барои ҳисобҳо муайян шудааст ки яъне 128 сомониро ташкил медиҳад. дар шаҳру ноҳияҳои Исфара, Гулистон, Панҷикен, Зафаробод, Деваштиш 1.5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо муайян гардидааст ки 96 сомонӣ дар соли 2022 муқаррар гардид. дар шаҳру ноҳияҳои Ашт, Айнӣ, Кӯҳистони Масҷоҳ, Истиқлол, Шаҳристон 1 нишондиҳанда барои ҳисобҳо мебошад ки 64 сомониро ташкил медиҳад дар соли 2022. мутахассиси пешбарии раёсати маорифи вилоятии Суғд Гулсара Тошматова мегӯяд, гароншавии нархи моҳонии муассисаҳои томактабӣ ҳамасола ба назар мерасад. соли гузашта низ нархи моҳонии кӯдакистонҳо аз 115 сомонӣ то ба 120 сомонӣ гарон шуда буд. ин ҳолат гурӯҳе аз сокинонро нигарон кардааст. дар як пурсиши сарироҳии гурӯҳи кори мо маълум гардид ки имрӯз аксари сокинон кӯдакони худро ба боғча мебаранд. як қисми онҳо гароншавии нархи моҳонии кӯдакистонро хуб қабул мекунанд, аммо қисми зиёди волидон аз ин навоварӣ розӣ нестанд. ман мегӯям ки ҳама чиз қимат. ҳамон ман мегуфта мегӯям неки ҳама бардор метиҳад десад бардор нақс. фикри ман ба. мебараи ман камака қимат бошам хиёлам десад баравад. таълим тарбия. Қимат. Само худамо коммерческий медодим. ҳозир акун ваҳо қимат. Якун одамои вай ба. оддива. мактабба гузашта акун ин детсад мерафтагош акун ин аввали баҳор худо хоҳад. ин ҳозам детсад мерафти шояд хаймет надода чому намекун. аҷима ҳамаш гӯяд шахсӣ бимерад. частный мактаб детсадои вай бимерад, аркон бимерад. ҳозир шароити иқтисодӣ ҳама вай, ҳама ҷоя андоз, якумаш андоз қимат шуд, дуюмаш шароити иқтисодӣ худи ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳтарӣ мекунад, барои ҳамту ба назарам қимат намекунад. мумкин беҳтарӣ ҳамун ваҳо буҷетникои детсадаш бошад. бино ба иттилои масъулини раёсати маорифи вилоятии Суғд, ҳоло дар вилоят 278 муассисаҳои томактабӣ фаъолият мебарад ки аз ин шумора 27 адад кӯдакистонҳои давлатӣ, 57 кӯдакистони хусусӣ ва 14 кӯдакистонҳои тобеи ташкилоту корхонаҳо мебошад. дар ин муассисаҳои томактабӣ дар умум 42203 нафар кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. бино ба иттилои масъулин, новобаста аз таъсис додани кӯдакистонҳои нав, ҳоло дар шаҳру навоҳии вилоят шумораи сокиноне ки барои дохил намудани кӯдакашон ба боғча дар навбат истоданд хеле зиёданд. дар умум дар муассисаҳои томактабии вилояти Суғд дар навбат 5755 то кӯдакон дар навбат истоданд барои қабул ба кӯдакистонҳо ва теъдоди зиёд дар ноҳияи Бобоҷон Гафуров 1250 нафар кӯдакон ба навбат истоданд ва дар ноҳияи Спитамин 1609 нафар кӯдакон дар навбат истоданд. боқӣ монда боз кадом шаҳру ноҳияҳо ҳастанд монда? Айнӣ, Ашт, Бӯстон, Гулистон, Канибодон, Истиқлол дар ҳамин ҷоҳо ҳам кӯдакон дар навбат истоданд. давоми як соли охир дар ҳудуди вилоятии Суғд 9 кӯдакистони нав сохта ба истифода дода шудааст ки аз ин 2 ададаш кӯдакистони давлатӣ ва боқӣ монда 7 адади дигар хусусӣ мебошад. раёсати маорифи вилоятии Суғд нақша дорад ки бо баробари сохта ба истифода додани кӯдакистонҳои нав дар соли 2022 фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабиро боз ҳам зиёд намуда, теъдоди дар навбат истодагонро низ кам кунанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов ва Насибҷон Абуев барои барномаи иттилоотии Хабар.